قلب سما نحو سما مترنما. ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадин ҳама каса ба канали ман. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани самбусаи резонака барои шумо пешкаш мекунам. ба мо лозимай 1 стакан об, 1 қошиқи калон намак, камтар намака ҳал мекунем, баъд ҳамроҳ мекунем орд. ин дафъа наандохтам разрихлитель ҳичи наандохтам, фақат об, орд, намак. золамона фақат сахти бад намешӯрем духтаро. бинед золамон сустай ба орд ҳозир ҷамъш мекунем, мемонем, ду звола мешавад. ман худам камтар кардам ки хачи хеле дар Амазон уқа бисёр намехӯранд, намона 1,5 лист шуд ҳами ду звола, ма 1 стакан об, ҳами 300 грамм об буд. ҳами хел ду звола кардамаш сахти. баъд агар бишӯред самбусотон сахтаки резонак мебиёяд, сустар шӯред сустаки резонак. иҷада угрорам зволаша гирифтестам, 1 дона тухм, ками намак, намакша хеле шӯрак мекунем, баъд об, камтарак об қатъи ҳамроҳ карда 1 зволачаи угро мегирам боз, барое ки имрӯз ҳам угро мешава, ҳам самбуса. зволошона мегирам, баъд тайёр мекунам фарш, шӯрбои угрора. бо ма бошен духтаро, раҳмат барои дастгиритон. духтаро барое ки тараф намонда лайк мемонед, чӣ сухан мекунам дар замин намемонед. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. дӯстони азизи ман, моҳи шарифи рамазон ҳаматонда муборак бошад. худованд тоати ибодатҳомона ба даргоҳош қабул гардона. дар иҷа фарш тайёр кардистам, фарши гӯшти резақати, гӯшти гова реза кардам. пиёзшам хел чоркунҷа майдатар реза кардистам ки пиёзи майда бо таъмаш хушрӯ айда даруни самбуса. пиёзорам ҳозир реза мекунам ҳамаша. баъд чанд намуд приправа мекунам. мурчи сиёҳ, мурчи сурхак, зира, намак ва каме равған ҳамроҳ мекунам дар даруни ҳами фарши тайёр кардагимон. начинкаи самбуса беҳад начинкаи бамаза мешавад. аввал шӯрбои угрора тайёр мекунам, барое ки майда ҷӯшидан мегирад. баъд зволои самбусаро тунук карда равған мекунем. аллакай фаршиш тайёр шудагӣ, фақат приправошам мекунам. ҷаҳози намак ҳамаи чизоша мекунам. мемонам ки питатса куна, фарш бамазаҳак шудан гира. шӯрборо давом додан мегирем духтаро. шӯрбода каме равған меандозем дегда. гӯштора мезербонем. гӯштода маразелник ба духтаро ва яке борама бисёр мехарам, ба дар пакетҳо мемонам. баъд пиёз, ҳамаи чиза кубик реза мекунем духтаро ба шакли 4 кунҷа. сабзиша, картошкаша, бо ма сабзиша вабше бо майдатар реза карда будам ки кӯдаком аҳамият надода бихӯранд. иҷа болгари сурху болгари зард, 2 намуд болгария. дар вақти пиёз камта сирх меша ҳамроҳ мекунем, таъмаш хушрӯтар мебурад, жарид мешава. баъд сабзӣ ҳамашам хел ба навбат ҳамроҳ карда мезирбонем. томати хонагӣ ҳамроҳ мекунам. беҳад томати бамаза карда будам ҳамисол. ҳар солам хел мекунам. ҳами томат бамазаи духтаро. намак, мурч, зира, ҳамаи намуди приправае ки дошта бошам универсали ҳамроҳ кардан мегирам. камтар мезирбонам, баъд обша ҳамроҳ мекунам. анаиш приправаи универсалия, дар дарунаш чанд намуд приправаи дигар дорад. ҷои приправа фурӯшода бинед, сирхакай дарунаш да, ҳатто зелен дорад. обша ҳамроҳ мекунам, майда меҷӯша. духтаро ҳолиам бекор шиштен, хеле шансҳоро ай даст надиҳен. кор кунен, маош биёрен ба худтон. чизе ки мехоҳен ба дастрас мекунен, харидорӣ мекунен. кори нағзе, коре ки берун намебурои расход надора. дар 6 моҳ 1 бор харид мекунен, хариду фурӯш надора. ин кор духтаро ба балод намесӯза. як структура месозен, танҳо 2 одам мебурен. ҳамин дӯст ҳамамон дорем, шинос дорем. ягон тавсия медиҳем, мебиёян кор мекунанд, ҳамин хел структураи мо калон мешавад. дар 6 моҳ 1 бор аз кабинет мо харид мекунем, корро пеш мебарем.
витаминҳое ки дар ин ширкат астаи номери 1 дар ҷаҳонай. Агар ки гирен фоидаша бинед баъд мефаҳмед духтаро. Ман ки истифода бурдам мегӯм ки бениҳоят витаминҳои нағз дора. Шампун дора барои мӯи сара нарезондан, барои доғи рӯя нес кардан, тамоми чизе ки ба мо лозима дора дар ин ширкат духтаро. кадоми хоҳиши кор кардан дора, мехоҳад ки маблағи иловагӣ гира ҳар моҳ ҳар ҳафтаи на ҳатто маблағ метия. номерои рӯи экранда муроҷиат кунен. ватсап дора, ҳар ди номеришон ватсап доранд духтаро. хоҳен дар номерои тоҷикишон занг занен, ҳам номерои российский доранд. кадомиш дар шумо дар мувофиқ боша занг занен, муроҷиат кунен, кор кунен духтаро, ки пушаймон мешавед. Салом алейкум, мамон азиз, тамошобинон гиромӣ, шоираки боров аст, мастер салонскии компания. Ман ба шумо команда даъват мекунам. Ба наздика матона маълум аст, компания кабул кушода мешавад дар Тоҷикистон. Марҳамат ба командаи мо командаҳои линияи навро сохтастем. Худмон боло рафтем, бо аз нав линияи сохта духтарора ба боло мебурдем. Марҳамат ба командаи мо, ҳаматон интизор ҳастем. дӯстони азиз, дар командаи ма зиёда аз 78 аъзои одам аст. беҳад идораи бисёр дорам. ҳамаашон ба кор даъват мекунам ба командаи худам. имрӯз ҳаматон маълум аст, ки ҷавоҳар доштем визитаи ширкати атомӣ аз ҳамати корея ки мо омада буданд барои мушоҳидашавии давлати мо атомӣ. барои ҳамин марҳамат ба командаи ма, ҳаматон интизор ҳастам. духтаро ба ҳамин рецепт самбуса кунен, пушаймон намешавен. ҳамин хел самбусаи бамаза мебиёяд. ягон секрет надора. ҳама секретоша ма дар видео гап мезанам. ҳама вақт ма тайёр кунам, навор мекунам ки як кас не як кас бо подписчики нав мебиёя бубина ҳамин рецептҳо хабардор шавен. дар ин моҳи шарифи рамазон рецепти беҳтарини самбусае ки мулоим мебиёяд, резонак мебиёяд. муҳимаш ки резонаки мулоим мебиёяд. ҳастае ки самбуса қоқ резонаки сахти бадай вай хали камтар зарар дора, жилудкода. ия намуд резонак меша ки дар даҳантон об меша духтаро, неким қабатияй. ман ҳозир ду қабатша мекунам болои ҳам. равғани гов гирифтам, об кардам, бо равғани алейна обични равған якҷоя кардам, неки говша бисёртар кардам. баъд як 50 грамм вай сливични масла ё маргарин чизе боша ҳамроҳ мекунед. ман сливични масла ҳамроҳ кардам, фоизи баланд дора. 50 грамм бисёр не духтаро, кам тарак ҳамроҳ кардам. ҳамаша об кардам. наминҷа ҳозир ҳам хел равған гармай. равғани говш бисёртарай духтаро. ан хел мепечонем. шоз ман мепечонам, исида мемонам, дигари зулама тинак мекунам. боз ваям равған када иша дар дарунаш мемонам, мепечонам, барое ки ман ҷо надоштам ки иша бо дарусу монам. баъд якҷоя боло ба боло равған кунам ки и хелмада осонтарай. неҷа ҳозир болои ҳам ду қабата печондам. шумо метавонед 3 қабат ҳам кунед. гарчанде қабатш бисёр шуд, ҳамуқа резонакиш бо бисёртар мешавад, хеле қабатош маълумтар мешавад. ҳозир ҳамин ду қабата баъди пухтанаш бинед чӣ хел маълумай. беҳад самбусои нағз мебиёяд. рецепт қати омода кунед, дар ин моҳи шарифи рамазон ба маза када нӯшиҷон кунед. ина духтаро мебуремша. ба чашм нигоҳ дорем ки як размер ҳамаша бурида монам. аллакай бинен печондум, мондум 10 дақиқа истод, сахт шуд. камтар сахт шуд ба буридистамша. ина мехел. ина бинен чӣ хел маълумай. қабатош беҳад хушромадагия. як ними лист шудак, листи ма калонай духтаро. ма баъзе чизома дар листи майдаи пешинат хофкагӣ мекунам, размер мепурсед. ҳозир ман хали чизора самбусаро ба дар листи калон мекунам ки тез да пухта бигирам. ина тунукш карда холодильникда намондам духтаро. мешавад ки 10 дақиқа дар холодильник мони пакет болошда пушонда. ман намондам, барое ки вақт надорам, дер мешава ифторда. ҳозир ам хехчам тунук шудеста, рӯ гирифтагия. самбусои 3 кунҷаи бамаза мешава. угрорам духтаро ҷӯшидестаем. як чира фаромӯш кардам, да угро на луби дохтам, на нахи дохтам. ира гуноҳи хма мегӯм, барое ки ҳам луби тар кардагӣ дорам ҳама вақт, ҳам нахид. ами тамом меша сраза тар мекунам. 1 килои мехарам, ним килоишна тар мекунам, барое ки холодильники морозильникда ҷо намешаванд. чӣ хела бисёр мешава объёмаш. тар карда мемонумша меиста тайёрак. хеле баъди тар кардан обша мерезам, дар пакето мегирам, мемонам тайёрак. ҳама вақт дорум, ман луби дорум, луби сирхаки нахид. фаромӯш кардам, ҳамин хел саросима кардам. ҳамин самбуса корш молумол бисёр дора. ҳозир медозам, гуфтам ку надохтам. вақти ифторда мебардорам.
баъд даюдум мезанам ба гуфтам мехаем як бор бе лӯбию бе вай нахд хӯрем. Агани ман ҳамихе нағз мебинам мехоҳам ки бисёр авқотомда лӯби дозам нахд дозам да ҳами дамлама мекунам нахд меандозамаш бисёр ами хӯрокое ки тайёр мекунам лӯбию нахд меандозама дар ҳами угрое ки асосаш дар кора фаромӯш кардам. Шумо андозе шумо ранги ман накуне андозен лекин ганда ба мазача омадагӣ бояд ҳами угрои кардагим барое ки угро сабука кардам боз бо ҳамроҳи самбусаи гармак болош дахай тухмам хел шаки дума кунҷит пошидам дахтарон хай духовкату нахтон регулёвка кунен. Ман аввал 200 мондам я 10 дақиқа 200 пухтак самбуса баъд баландш кардам сирх карда гирифтам ки фаршаш хушру дарунаш бипаза ки баъзе вақт баланд мони дарунаш пиёзош хушру намепаза. Иҷа угрора тинник кардам золаша бинед чӣ хушру омадаги угрои шуридаги хамирам. Анаи аппаратака ман аз Хитой гирифтам. И қимат нестай дахтарам, и 10 сомони худ монай. Ман аз Хитойра харидорӣ кардам. И золаи вай ғавзтара мебрида. И тинника бинен хушру мебрава хали хушруя бинен пайш намондестай. Я тарафша бридестай, я тарафша хушру ягани хали хулоса мада махул нашад. Гуфтам ки ҳоли золаи ғавзтар кунам хай бад мебрам. И золаи ма тинникай қабридам мобайнша ки тинники бад кардамша золама нашад. Ман гуфтам ғавз хали дар угро чӣ хелай қинхир нашава гуфта тинниктар кардам ки не нашуда ами агани корчош тезай о аппаратакава тинники бадай зурш нарасидестай. Баъд гирифтам ба даст ами ини момагимон сер ордиш кардам уже ду тақсимиш кардам барое ки бояд изолара печони калон шава баъд бубари бай хали дасташ зани. Ама ки изолара уже ду тақсим кардам майда майда шуд. Гуфтам ҳамихе тез бубурам ки аллакай 5 дақиқаи дигамон ифторда ҳамихе калонтара тез буридам. хай бу дасти дигарай дахтаро ба мазатар мебиёя. Ман магазини хеле буд ба магазини кадиста будам. Гуфтам биё дар ҳамин рамазон ба дастӣ кунам ба мазаҳак шава. бо ки худат зволара мегирӣ бо дилат пурай дар ҳамин рамазон. агани ҳамун магазиниам бад нестай дахтаро хушрӯай мехарамай ҳамун ҳалол навистагиай хай ба ҳар ҳол бо гуфтам дастӣ кунам. ёра ма дига даста назадам барое ки зволаи ма ҳамихе тинники хушрӯ буд дахтаро ки ира бинед бе даста худаш тинники хушрӯ буд. ана иҷа самбусаҳои варақи ма тайёр шуд. сиб сирхакшон кардаги ми сухтагӣ нестай. камера пеши бад кардам сирхи бад нишон дод. ина дахтаро бинед чӣ хела резона ки хушрӯай. шумо ҳам тайёр кунем пушаймон намешавед. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال وقلب سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت الليل روحي. Короткое время смогла собрать такую сильную команду, что в Средней Азии она достигла больших званий. И вы знаете, самое главное ее звание оказывается Шаронская роза, бриллиантовый мастер и мастер продаж. Вау! زن‌های مهنت‌کش و موفق بر طور پیوسته برای رسیدن به هدف‌های خود کار می‌کنند که این نه تنها برای آنها بلکه برای تمام جامعه فایده آور است. این از روی صحنه یکی از موفق‌ترین زن در شرکت اتمی شایره کبار را دعوت می‌کنیم که در مدت کوتاه‌ترین اولین شده در تاجیکستان صاحب عنوان شارونسکی مستر شده است. یک کافی فرمان و افتخاری با عزیز. Какая красивая, какая талантливая, таджикская женщина, браво! Здравствуй, солнечный Душанбе! Здравствуйте, дорогие и долгожданные наши гости, Тая и Мунгон. Здравствуйте, атамьянцы, моя большая команда. Для меня большая честь сегодня выступать на этой сцене.
Я Шоира Киборова, мастер Шаронская роза. Очень рада сегодня поприветствовать вас, дорогие гости, дорогие мои лидеры, моя любимая команда. В компании Атоми я 2,5 года. И за этот короткий срок я в ранге мастер Шаронской розы. Конечно, мне было нелегко, но с помощью моей команды я прошла этот путь. И дальше пойдем до Империала. Мне очень важно взаимопонимание команды со спонсором. И как говорит президент нашей компании господин Пак Хамгель, нужно быть смирением и служить другим. Держите свою гордость в разумных пределах. Этот бизнес по зарабатыванию денег, а не по поиску славы. И я, Шоира Киборова, мастер Шаронской розы, готова до конца смиренно служить моей любимой команде. Путь успеха, он не ровный, не прямой, но в пути встречаются трудности. Вот все трудности мы можем пройти только с дружной командой. Мы не должны терять вот эту синергию. Это очень важно в нашем бизнесе. Почему я выбрала Атоми? Атоми – бизнес без вложения, без риска. Вы можете стать успешным с пустыми руками, имея только желание. Дорогие атомянцы, мечтайте, любите, творите.